ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷӣ. Бародару ва хоҳари азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз чӣ хеле десен бо як навори хонаҳои фурӯшӣ мешава. Марҳамат тамошо кунем бародару, заминҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мондагием. меҳнати мо барои шумо ай бародару, шумо битонен ҳамуя дона лайки бепала биҷиқен. Бо мо хеле хирсанд мешавем, як рӯз пас ду рӯз пас барои шуморо наворои тенҷ мекунем. марҳамат тамошо кунем бародару, ва касе хона мошини ё ягон чи дигар реклама кардани бошад дар канали мо, ин ҳами рақамҳода танҳо дар WhatsApp широӣ кунем, мо барои харидорора рекламаш мекунем. рафтем навора тамошо мекунем. бародару ва хоҳари азиз, навора сар кардем. бо диққат рӯи экранатона нигоҳ кунед ки вақте мо гап мезанем шумо бифаҳмед ки чӣ гуфтесем. Мода мисол хоб якм эълони имрӯзаи мо бисёр нависта будем ки аз шаҳри Кӯлоб замини арзон, мо ба ҳамин хотир бародарои на як замини фурӯшӣ дига қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 5 сотиқ заминай аз соҳиби ҳамин замин гуфтагия ки срочный сум дар кора, ягон я проблемача дорам гуфтагия ба ҳамин хотир мефурӯшумша. 5 сотиқ заминай дар шаҳри Кӯлоб Гулбоғ дабдай таъҷилан, яъне ки срочно фурӯхта мешавад, касе мехара зарар намебина. Ову светаш дар ҳамин пеши замин бидай. чӣ хеле гуфтам бародару, замини арзонай қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 5 сотиқ замин нархиш 23000 сомонӣ. арзон ҳам мешидай, алиш ҳам мешидай. номрои телефонаш ҳастай, марҳамат на касе замин харай метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, срочно замини арзона бихарен касе ки пул дора. ва дӯстони азиз, эълона давом метем, мегзарем ба як замини фурӯши дига, ишам нархиш арзонай. адрес шаҳри Хуҷанда будай бародару, 6 сотиқ замин, райони Сайхун гуфтагиай. соҳиби замин гуфтагиай ки ана срочни мефурӯшумша, срочни пулум дар курай дар райони Сайхун, ана аз болои боғ камтар поёнтар. рӯ парои гранзавод будай бародару, қариби Сайхун гранзавод. хоб 6 сотиқ замин дар шаҳри Хуҷанд, нархиш 20000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзонда бовар кунем бародару, ман ҳаракат мекунам ки заминҳои арзон, хонаҳои арзон ё квартираҳои арзона барои шуморо пешкаш кунам бародару. марҳамат, ина аз шаҳри Хуҷанд 6 сотиқ замин, нархиш 20000 сомон. марҳамат, касе харидорен занг бизанед, касе ки харидор нестай лайкҳои бобогира биҷиқен. дӯстони азиз, эълона давом метем, мегзарем ба як замини фурӯши дига қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. бисёр хоҳиш карда будем ки аз мин тарафҳо мода заминҳои арзон монем, ба ҳамин хотир бародарои на як замини фурӯши дига арзонтар ёфтам. чӣ хеле гуфтам бародаро, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, 6 сотиқ замин, ана фундаментҳои хона чӣ хеле десен рехтагия, ҳамсоё ҳастанд, зиндагӣ доранд на болошда. хоб соҳиби замин гуфтагия ки срочно мефурӯшумша 6 сотиқ замин дар ноҳияи Рӯдакӣ. бародаро, 6 сотиқ замин, нархиш 30000 сомонӣ. арзон ҳам мешава, алишам. ина номрои телефонаш ҳастай, марҳамат, касе дар замини арзон дар кора аз ноҳияи Рӯдакӣ метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, замини арзона бихарен. чӣ хел нархиш арзонай да, 30000 сомон, 6 сотиқ заминай. бародаро, эълона давом метем. дар видеоҳои пешина бисёри бародаромон хоҳиш карда буданд ки аз ноҳияи Панҷам ягон замини арзон бимонен. охи мисол мемонен аз шаҳри Кӯлоб, аз ноҳияи Данғара ё аз шаҳри Душанбе, барои чи ай ноҳияи Панҷ намемонен гуфта буданд. ба ҳамин хотир бародарои на як замини фурӯши дига қарор дора дар ноҳияи Панҷ. дӯстони азиз, 10 сотиқ заминай. 10 сотиқ замин. соҳиби замин гуфтагиай ки ана замини холӣ фурӯши срочни мефурӯшумша, сертификат дора. хоб кредитам мешидай. то 4 моҳа касе мисол кредитам мехараша, марҳамат, на кредитам мешидай. гуфтагиай ки агар касе ки мисол суми наличиқати мехараш, бо арзонтарам мекунам. чӣ хеле гуфтам бародаро, 10 сотиқ замин дар ноҳияи Панҷ, нархиш 30000 сомонӣ мега. 30000 сомонӣ. ина номрои телефонаш, занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. дар видеои пешина як бародар комментарияда навистагӣ буд ки салом алайкум ака, гап нест барои наворҳот, мо до як хонаи арзон дар корай, ай ҳамаддонӣ, ай ноҳияи восеъ, аз ноҳияи Данғара. ака мисол касе ки дора гуфтагия, ина номрои ҳами эълон ку гуфтагия бародаро, номро ма гуфт я эълон ку. марҳамат бародаро, ина касе мисол хона дора аз ноҳияи ҳамаддонӣ ё ки ноҳияи восеъ ё ноҳияи Данғара, метавонен ки дар нами бародар мисол на номрои телефонаш мондагиай, номрои Тоҷикистон боша ё номрои Россия боша, не ки фарқиятш накардам. ба ҳамин хотир бародаро хай занг бизанен, яке ҳамин номро гиронай, хонаи хитона бифурӯшен дар ҳамин бародар.
бардоро ва хоҳараи азиз, касе ки тамошо кардесай бига ки ҳо ака тамошо кардесем, мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ тамом шид. хуб, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. 6 сотиқ замин дар хона. соҳиби хона гуфтагия ки 6 сотиқ замин дар хона, уртабиз, шаҳри Ҳисор, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% кардагӣ бидиянд. нархиш 82 000 сомонӣ е бародаро. 6 сотиқ замин дар хона, нархиш 82 000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба як хонаи фурӯши дигар, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, хона ремонт кардагӣ гуфтагиай. соҳиби хона гуфтагиай бародарҷоно ки 3 дар хона, 1 калдор, ремонти хона миёна кардагӣ бидай бародаро. 8 сотиқ замин, светиш ҳастай, ҳуҷҷатҳои хона 90% тайёр кардагиянд. суроға шаҳри Кӯлоб, боғи Ҳабиб. илтимос, касе ки мисол харидоре ҳамодам занг бизана, беҳуда занг назанед. соҳиби хона Диловар. 8 сотиқ бародаро заминай, 3 дар хона, нархиш 66 000 сомонӣ мега, бо арзонам мекадай. номерои телефонаш ҳаст, марҳамат, касе харидори аниқен, занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. мегзарем ба як хонаи фурӯши дига, ишан бовар кунед, нархиш гарени арзонай. хуб, гӯш кардесем бародаро. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, райони ноҳияи Вахш гуфтагиай. хуб, як этаҷай, 3 дар хона, ана заминаш 15 сотиқ заминай бародаро. хонаҳо ремонт кардагиянд. соҳиби ҳамин хона гуфтагиай ки бо вариантҳорам мебинем, мисол алиши фурӯшиам бидай ба фикрмда мисол. хуб, шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, 15 сотиқ замин, 3 дар хона, нархиш 90 000 сомонӣ мега. ина номерои телефонаш, занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. мегзарем ба як хонаи фурӯши дига. бози хонаҳои фурӯширо гап мезанем, баъд бо квартираҳои фурӯширо гап мезанем бародаро. ба ҳамин хотир то охирша тамошо кунем. хуб, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, номи пешинаш Қумсангир. 12 сотиқ заминда, 4 дар хона кардагиай, хонаҳо оли коробкаам бародаро. соҳиби хона гуфтагиай ки хонаи фурӯшӣ ана бо арзонтар мешидай, касе харидори аниқ боша, бо муомила мекунам. обиш ҳастай, светиш ҳастай, срочни мефурӯшумша, касе харидор боша, занг бизанед. бародаро, чӣ хеле гуфтам, 12 сотиқ замин, 4 дар хонаи коробка, ана ноҳияи Қумсангир, Ҷайҳун номи наваш, 70 000 сомонӣ ай нархиш. ина номерои телефонаш, марҳамат, занг бизанед. дӯстони азиз, касе тамошо кардесай, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 36 квадратни метр. райони Шуроб гуфтагиай, хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира гуфтагиай ки духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, домои навай Шуроб, дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. вана туалеташ отделниай, буд балкони дига ам дора, верандам доштае. касе харидор боша, хушрӯ бихонен, ба занг бизанен. адрес Хуҷанд, Исфара, ана Шуроб гуфтагиай бародаро. духонага нархиш 43 000 сомонӣ, бо арзонам мешидай. беҳтарин нарх е, бовар кунен. ина номерои телефонаш, занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба як квартираи фурӯши дига, кредитам мешидай, гӯш кунем бародаро хушрӯ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ана якхонагаи квартира дар 3 этаж қарор доштай, 32 квадратни метр, райони Фирдавсӣ д гуфтагиай, дом навастройкаи хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира гуфтагиай ки ана поёни корвонда кредитам метем то 1 сола пеш пардохт, 60% ната русқатӣ. сохтмонош рафте сай дом 6 этажа мешидай бародаро, дом 1 падеза мешидай, балконои калони хушрӯам дора, подабой ҳамаша карда метием. обар канализатсия дора, ҳуҷҷатош аз тарафи мо гуфтагиай, лӯбои намуд мошина қабул мекунем. хуб бародаро, кредитам мешидай, чӣ хеле гуфтам, дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ д, нархиш 115 000 сомон, арзонам мешава, алишам. номерои телефонаш ҳаст, занг бизанед.
дӯстони азиз, мегзарем ба як хонаи фурӯшии дига қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбандай. Як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 30 квадратни метр. домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби хона гуфтагиай ки хонара нав ремонт кардагием. як хонага дай дар 2 этаж қарор доштай, ана домои де таҷаб де бордуро борбад 23 як хонага не ки чӣ хеле дастурат десен де хонага кардагием ша гуфтагиай. чӣ хеле гуфтум бадро адрес шаҳри Левакан пешина Сарбанд як хонагай де хонагаш кардаги бидиян нархша 106 000 сомонӣ. чӣ хеле нархи арзонда бовар кунед бо нав ремонт кардагӣ бидай. ина номрои телефонаш, марҳамат касе харидорен занг бизанед. дӯстони азизи буд хонаҳои фурӯшӣ, касе то охири видеоро тамошо кард дар комментари рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем. бардуро агар махлуқ шуда боша як дона лайки бепла биҷиқен ва видеои моро дар имо дар дига саҳатоятон падилиса кунед. аз ки ҷое ки хона замин ё квартира намондум дар комментари бинависен. ва насиб иншоалло дар видеои оянда мемонам. хайр бардуро, то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша.